соли 2020 соле буд ки ҳамаи мо онро дар ёд хоҳем дошт. USAID ва мардуми Амрико ифтихор доранд ки ҳафто аз $5 миллион ро ҳамчун кӯмак барои мубориза бо COVID-19 ҷудо намуданд. Аммо USAID аз соли 1993 дар ин ҷо баҳри дастгирии солимии шаҳрвандони Тоҷикистон буд. Аз рӯзҳои сиёҳи ҷанги шаҳрвандӣ USAID барои кӯмакҳои башардостона ва рушд бештар аз $650 миллион сармоягузорӣ кард, ки ҳаётҳоро тағйир дод, навовариро пеш овард ва бисёриҳоро аз камбизоатӣ раҳо кард. бисёре аз дастовардҳои бузургтарин ва ғалабаҳои хушбахтонаи мо ин қадамҳои мо дар соҳаи тандурустӣ мебошанд. дар аввал мо диққати худро ба буҳрони башардостона, ки дар натиҷаи ҷанги шаҳрвандӣ ба амал омада буд, равона кардем. мо он дам бо шумо дар паҳлӯи шумо будем ва ниёзмандон кӯмак мекардем. пас аз чанде мо заминаи системаи тандурустиро гузоштем, ки ин ба манфиати шумо кор кард. дар мубориза бо бисёр бемориҳои хатарнок дар ин муддат кӯмак расонидем. мо иттиҳодияҳои бузургеро таъсис додем, ки дар анҷоми талошҳоямон кӯмак мекарданд ва ба муваффақиятҳои бузургамон ноил гаштем. мо бо ҳукумати Тоҷикистон барои ноил шудан ба пешравӣ ҳамкорӣ кардем. ҳатто кор бо хурдтарин клиникаҳои деҳа ба роҳ мондем. аммо боз бисёр мушкилоти дигар дар пеш ҳастанд. бисёриҳо ба технологияҳои навтарин ниёз доранд. USAID ва Тоҷикистон муборизаро бо эпидемияи вируси норасоии масунияти одам идома медиҳад. барои баъзеҳо мо қудрат дорем то дигаргуниҳои калонтарро ба амал орем. мо медонем ки усулҳои табобати мо кор мекунанд, аммо новобаста аз муваффақиятҳои ба даст оварда, мо мутмаинем ки мин баъд низ пешравӣ хоҳем дошт. насли ояндаро бо саломатӣ, ғизо ва таҳсилоти кофӣ таъмин намоем то онҳо рушд ёбанд. дар якҷоягӣ мо метавонем соҳаи тандурустиро тақвият бидиҳем ва ҳаётро дигаргун бисозем. USAID шарики бо эътимоди Тоҷикистон боқӣ мемонад ва мо ояндаи дурахшонро якҷоя месозем. якҷоя ба пеш.